дар қароргоҳи Федератсияи футболи Тоҷикистон бо ҳузури намояндагони васоити ахбори омма нишасти матбуотӣ пеш аз бозии даври ниҳоии ҷоми Тоҷикистон 2020 доир гардид. Нахуст ба суоли хабарнигорон сармураббии дастаи хатлон Аслиддин Ҳабибуллоев ва ҳимоятгар Равшан Азизов ҷавоб доданд. Аслиддин Ҳабибуллоев чунин зикр намуд: Равшани Кулоб дастаи хуб аст. ҳайати онро футболбозони бо маҳорату таҷрибадор ташкил медиҳад. ҳайати дастаи мо бошад баръакс ҳама футболбозони ҷавонанд. Новобаста аз мушкилиҳои молиявӣ мо ба финали ҷоми Тоҷикистон баромадем. Кӯшиш мекунем дар ин дидор ғалаба ба даст биёрем. даста зина базида ба натиҷа норид мешавад, вале мо зина базини як регура 3 қадам пеш кардем. натиҷае ки мо имсол нишон додем, натиҷаи соли гузашта мо бозиҳои баргашти хона бо лига якумро интизор будем, 1.5 моҳ машқ кардем, бозӣ баргузор нагардид. Имсол мо аллакай дар назди даста мақсад дигар буд, ҷойгиршавӣ дар байни дастаҳои барои ба даст овардани медалҳои чемпионат ва иштирок дар бозии ниҳоии ҷоми Тоҷикистон. Ин аллакай худаш мебахшед ба саволи шумо ҷавоб медиҳад. Сипас аз ҷониби дастаи Равшан сармураббӣ Ғайраталӣ Мирахмедов ва ним ҳимоятгар Умед Бадалов дар нишаст ширкат намуданд. Дар навбати худ Ғайраталӣ Мирахмедов изҳор дошт ки Равшан имсол роҳи душворро тай кард. Шикаст додани дастаҳои Ҳулбук, Регартадаст, Истиқлол ва дигарон барои мо як дастоварди бузург буд. Яке аз ҳадафҳои асосии мо ин баромадан ба Лигаи олӣ буд ки ба ин қулла расидем. Акнун кӯшиш мекунем ки ҷомро низ соҳиб шавем. Чунин баён кард сармураббии дастаи Равшан. мо қамеинат ки омадем Истиқлол абридем, Регар абридем, Ҳулбук абридем, Паншер абридем, омадем як қадами дига монда. мо бо кӯшиш мекунем, сарҷам мешем ки дар пеши мухлисомон як бозии хуб гӯшон тем ки ма боварӣ дорам ки ҷоми зебро Кулоб меҳавишад. Ёдовар мешавем ки бозии финалии ҷоми Тоҷикистон 2020 миёни дастаҳои Равшани Кулоб ва Хатлони Бохтар 18 октябр соати 14 дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор бидуни ҳузури мухлисон доир мешавад. Ин вохӯриро телевизиони варзиш мустақиман манзури ҳаводорон мегардонад.